соли одди ҳамин мошина аст 90 ка давраи пеш мегои буд ҳозир бачаҳо гирифтан ки моторои объём гирифтан нигоҳ кунед путиш пути сечка ина бародару даврои бигем пӯшидан қарор дорад ин мошин худаш аслан бигем солиш 91 90-91 ана чиза тари чӣ мегӯяд сентрзамуки мерседес сечка ина автош салонаш механика яка коли ҳама системаш акайна чӣ катия ина анкаша ина бародаро мотори сечка катия чӣ кор мекунад худо нигоҳ кунед ана бехарзай ҳамин ячира столба меганда бародаро столбаш фақат аз сечка гидравлика я например гидравлика динам ана натиштел дига системош ҳамаш айхидиш мешавад мо барои ҳамин компютери мисол объём задаган ина компютерш дарем дуруст алафан баҷо кардагим ки барои таразара фишкаи барои диагностика кардан мотор объёмиш ду бародаро ина система апори дуруст ҳама балоро ай сечка ҳама электрони бухай барои шумаризалятсия нигоҳ кунед капоча чикали кардем ҳозир бародаро мегӯяд ки намеша система сигнализатсиони рафтаиста якан реле поли электрони дашти реле кире ҳама чиз задагиай автомати об дарша чикор мекунад гази мотор электрони чизро ранги соати сарбар кор мекунад кана евро 4 шака компютер евро 4 чига мезанем бародаро сарфоиза кор мекунад масалан бигирем ина овуш бензиниш ана бензиниш маслаш яъне рӯғанаш ина тахометриш спидометриш соатиш ҳамаш барои кор карданаш ина мо газ метон давлени мотор ғоз гарчанд механика мумкин аст категорияи чӣ қади бигирем техническати мумкин аст гардодан тахометр нигоҳ кунем бародаро нигоҳ ограниченишам ҳатто 100% кор мекунад барои ки мо ограниченша нагирифтем что прибор печка ҳама 100% ака ина қоидави ин ака 100% бардачок система тариш и барои лабаҳои ақиба гарм кардан ака арақ намекард аз зимистон ин системаш барои ремонта мисол фишкои ремонт агар ки бизанӣ ин мемора и внимательно чиза ки бародаро фишкотона бизанӣ салонш падоби сидик салон ака ягон тағйирот бародаро намедорад ӯ чӣ мегӯяд дар дили мардум ӯ ҳама шубҳа мо ира патрони задем ака ба хотири ранги дигар мошини хориҷӣ ки чӣ шавад сивилизатсионш пеш рафтан патрони задем нигоҳ кунед датчико ба хотир девон ба наздик шидан системаи дуруш ака мо вақтша аз ҳисоби ҷавонон ҳам хеле чиза установка карда будем и ака дросел меган ира и дросел ба хотири овоз ранги овози S-класс 63 ML GL бананои астайку нав буромадаган объёмошон 663 астайку дар бари коллектори гулиши установка мешавад тарафи чап ака ба воситаи трос дуру медорад дуруи салон ба дуруи салон мекаши ака овозиш чиста S-класс ё галенвагеновори рас мекунад хайби мошин бакардоро системаи катафони дуруи салон ҳамаш мошин дар ҳолати 100% қарор дорад ака бибинеда чӣ кашидаги ина ака нигоҳ кунед хай борҷомаи асбобҳош ҳар чизеро ки алиш кардем бародаро ина дар ҳамҷа ҷамъ кардагим хай мотор объёмш дай ина мошинмон нуқрагинаи светаш 4 дискаи сечка дора ака объёми рамашка ина фильтри спортивниё задагиай датчику пачкои экономайзер ҳамаш 100% ака
мотор перед бой кор мекунад, яъне ки баъд нагрузка датчикои системош агар кор накунад извини намедирояд. автомати хиш газ намезара абестора и мотор замбур орна. мотор замбур орна барои фаҳмидан то ки ограничение дора мақсад объёми будан бо аз системош фарқ накунем. ина нигоҳ кунед. барои мотор назадан худш Германия датчик установка кардем. خیلی پنج هم هست چون دو سه کمپرس هم هست دوره سیمیزتون دیگه همه تکنولوژی پیشروی و پر دوستش از پارتی میبریم میزنم یعنی که برنامه تونی No. Listen, y'all. These kids want to act up in school, want to go to school and embarrass you, want to make like they got no home training. So I told my son, don't go to school embarrassing no more. I'll take care of you, son. I give you anything you want. I discipline you. But you're going to embarrass me like this? No, so now I'm going to cut his hair, send him to school with a bald head.